Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom.tj. Бисёри баъд гап намезанем Mercedes V124. Mercedes Valchok ба фикрам беҳтарин мошини компания Mercedes бигем хато намекунем. Ин мошин да ҳақиқатан да Mercedes конкретна меҳнат кардагиай ва именно ҳамин мошин номи Mercedes чӣ қадар баланд шудагиай. Суме ки дар разработка ҳамин мошин сарф шудагиай ба язви оккупатсия кардаги буд. Барои ҳамин баъди ин мошин як класси V210 баромадаги буд ки ӯ мошинда аллакай ҳамин мошин сарф шуд, суми кам дар разработка сарф шудан дар вақти мошинҳо. Барои ҳамин именно ҳамин мошин давраи маркетолого сарф шуд, яъне одамое ки мошина мефурӯшанд, мошина реклама мекунанд, именно ҳаваё главни шудан дар мошин производства, инженеро дуюм планда рафтанд. Якум бор ҳамин мошина соли 1985 дар выставка нишондагӣ буданд, выставкаи Севилияда. Ин мошин худаш хулас соли бароришаш 92 солай состояниша хайтони дестем беҳтарин состояние. Ман гап надорум соҳиби ҳамин мошинда. Беҳтарин подвеска, беҳтарин кузови ки беҳтарин коэффициенти сопротивления воздуха дора, беҳтарин безопасность. Хулас ин мошин полни беҳтаринай ва то ҳозия беҳтарин мондагиай. Мебинем ҳолати мотора. Мотор худаш 2.5 дизель мебошад. Намарамат камтар чирки мекунад чӣ гап не. ҳолати багажникаш хаяд се чизи сохтмонӣ дора. Ҳеҷ гап не. Марҳамат. Хулос беҳтарине. Анаира ба фикрам Mercedes мегам. Мегзарем ба салон. Ҷои пассажир беҳтаринай. Салонаш латтае. Посадкаш удобнее. На ҳолати салон хитон дидестен беҳтаринай. бовар кунай баъзе мошинҳои 2010 2015 100 бор хубтарай. Акан ин мошин соли 92 баромадагиай. Агар донен и Mercedes Valchok дар кинои 98 сол кинои такси да баромадагӣ буд. Ну что, баварцы, так и ездите на тракторах? Ва баъди ҳамун гапе ки баъди гапи тракторо компания Mercedes дар ҳамун гапшон махқул нашуд ва суд додад ҳамун компанияе ки ҳамин киноа баровардагӣ буд ва барид суда $2 миллион кор кард. Ин мошина беҳад бисёри баъд тюнинг кардагиан. Яке аз беҳтарин тюнингаш, беҳтарин не, яке аз ҳама аҷоибот тюнингаш ай компания Brabus буд ки дар ин мошин гирифта мотори 7.3 мондагӣ буд. Барои ӯ вақто ҳози ҳамин мотори вообще космосай ва ҳамун вақти баромадагишда баробари спорткар, баробари Lamborghini-ву Ferrari и зуруш ба ҳазор мерасид баробари ҳавои гонкакна. Дар ҳақиқат ин мошин конкретно нишон дод ки Mercedes метавона мошинои надёжни, мошинои качественни, мошинои далгавечни баровардана. Вақти баромадани ҳамин мошин Mercedes рекордни количество фурӯхташа 2.5 миллион адад ҳамин мошина фурӯхт ки барои ӯ соли беҳад
показатели калонай ва агар ростига мара пурсан ки барои ту беҳтарин мошини солҳои 90 кадомай, ман ҳамин мошина интихоб мекунам. Намедонам шумо чӣ мегӯед. Фикри худтонро дар комментария нависед. Ҳатман подписатсия кунед дар канал, лайк камонед ва то боздид дӯстони азиз. Барори кор шумо.